салом бинандагони арҷманд, сархати хабарҳост дар радиои Озодӣ. Дар ин нашри барнома дар бораи боз шудани аксар роҳҳои мошингарди Тоҷикистон ба ҷуз рӯшон бар танк, натиҷаҳои як таҳқиқот мегӯем ки хушксолӣ ва табоҳшавии замин сабаби муҳоҷирати кори аз Тоҷикистон мешавад. Инчунин имрӯз Путин ва Байден дар остонаи яксолагии таҷовузи Русия ба хоки Украина суханронӣ мекунанд. Амрико аз Қирғизистон барои баргардонидани оилаҳои аъзои Доиш аз Сурия ситоиш кардааст. Хабарҳои дигарро ҳам дорем. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон мегӯяд баъди тармаву сангрезиҳои зиёди чанд рӯзи гузашта бисёре аз шоҳроҳҳои кӯҳистонии кишвар боз шуданд ба ҷуз роҳи мошингарди рӯшон бар танк дар вилояти Бадахшон. Покории барф дар ин роҳ ҳамчунон идома доштааст. Зимнан ҳукумати вилоят рӯзи 20 январ хабар дод ки Қоҳир Расулзода нақшувазири Тоҷикистон дар ин рӯз ба шаҳри Хоруғ рафтааст ки онҷо ҳафтаи гузашта тарма 18 нафарро кушт ва 10 нафарро бехонаву даргузошт. Фаъолони маданӣ расидагии ҳукумат барои кӯмак ба мардуми осебдидаро дар шабакаҳои иҷтимоӣ суст хонда танқид карда буданд. ҳукумати Тоҷикистон қарор дар бораи тамдиди навбатии муҳлати сабти симкортҳоро нашр кард. Дар қароре ки раис ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 13 феврал имзо кардаву матнаш тоза нашр шудааст, омадааст ки қарори соли 2016 дар ин замина бояд ислоҳ шавад ва акнун мардум то соли 2024 имкон доранд симкортҳояшонро бо шиносномаҳои нав ба номашон сабт кунанд. Хадамоти алоқа мегӯяд то кунун беш аз 2 миллион симкорти ширкатҳои мобилиро соҳибонашон бо шиносномаи нав сабт накарданд. Бар асоси қарори нав ҳар касе ки симкортҳояшро то соли оянда ба номаш ва бо шиносномаи соли 2014 сабти ном накунад, аз ҳаққи истифодаи он маҳрум мешавад. қарори мазкур дар соли қабулаш сабаби ҳаёҳӯи зиёд ва саргардонии зиёде аз мардум дар дари ширкатҳои мобилӣ шуд. қарор аст имрӯз Владимир Путин раис ҷумҳурии Русия зимни суханронӣ сай кунад дигарбора ҳимояти мардумро ба ҷанги беасосаш дар Украина ҷалб намояд. Суханронӣ як рӯз баъд аз он сурат мегирад ки Ҷо Байден президенти Амрико зимни як сафари ғайримунтазира ба Киев ба аҳди кишвараш барои пуштибонӣ аз Украина таъкид кард. Суханронии Владимир Путин дар ҳузури вакилони Шӯрои Федератсия 3 рӯз пеш аз оғози ҳамлаи Русия ба Украина сурат мегирад. бисёриҳо дар ҳукумати Русия интизор доштанд ки ҷанг дар Украина дар чанд ҳафта ба поён мерасад, вале бо гузашти як сол ва талафоти зиёди ҷониву молӣ ҳеҷ нишонае аз хотимаи наздики ин ҷанг ба чашм намерасад. дар ҷои дигар дар Лаҳистон Ҷо Байден раис ҷумҳурии Амрико дар шаҳри Варшава бо раҳбарони он кишвар ва дигар ҳампаймонҳои Амрико мулоқот ва ҷанг дар Украинаро баррасӣ мекунад. иёлоти муттаҳидаи Амрико аз ҳукумати Қирғизистон ситоиш кард ки 18 зан ва 41 кӯдаки ҷангҷӯёни узви гурӯҳи Доишро аз урдугоҳҳои Сурия ба ватан баргардонидааст. Вазорати умури хориҷияи Амрико бо нашри як изҳороти рӯзи 20 феврал гуфт: мо аз Қирғизистону дигар шариконамон нерӯҳои демократии Сурия сипосгузорем ки барои расидагӣ ба чолишҳои башариву амниятии кунунӣ бо мо ҳамкорӣ мекунанд. Амрико мегӯяд ҳоло шаҳрвандони 60 давлат дар ин қароргоҳҳо нигаҳдорӣ мешаванд ва аз дигар ҳукуматҳо ҳам даъват кард ки барои бозгардони шаҳрвандонашон аз ин урдугоҳҳо талош кунанд. Тоҷикистон ҳам то кунун садҳо зан ва кӯдакони ҷангҷӯёни Доишро аз Сурияву Ироқ баргардонидааст, аммо ҳанӯз ҳам 10 нафари дигар дар урдугоҳҳои паноҳҷӯён мондаанд. як таҳқиқоти Созмони Милали Муттаҳид мегӯяд ки хушку беҳосил шудани замин дар кишварҳои Осиёи марказӣ боиси афзоиши муҳоҷирати сокинон ба дигар ҷойҳо шудааст. Таҳқиқоте ки 21 феврал нашр шуда аз ҷумла Тоҷикистонро фаро мегирад. Бар асоси хулосаҳои муҳаққиқон ба сабаби буридани дарахтони зиёду биёбоншавӣ ва ба тадриҷ табоҳу беҳосил гардидани замин то 10-15% аҳолии фаъол аз лиҳози иқтисодӣ маконҳои зисти худро тарк мекунанд. Донишмандон
мегӯянд як роҳи муҳими ислоҳи вазъ сармоягузории дарозмуддат ва ҳам бунёдӣ ба заминҳои кишоварзӣ аст то ҳосилнокии заминҳо барқарор ва ҷавонҳоро ба кори кишоварзӣ дилгарм кунанд. Тоҷикистон як кишвари умдатан кишоварзӣ аст ва бештар аз 70% аҳолии он дар деҳот зиндагӣ мекунад. ва ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба қурби асъор барои имрӯз 21 феврал. Бонки миллии Тоҷикистон қурби 1000 рубли русиро 144 сомонию 80 дирам, 1 доллари амрикоиро 10 сомонию 68 дирам ва 1 евроро 11 сомонию 41 дирам муқаррар кардааст. Қурб дар бонкҳои тиҷоратӣ метавонад фарқ кунад. Ин буд сархати чанд хабар. 4 соат баъд дар ахбори озодӣ вомехӯрем.